натиҷаҳои як пурсиш нишон додааст, ки кори полис манфӣ аст. дар пурсиш зери унвони сокинон дар бораи полис, назарҳо ва интизорот 42% пурсидашудаҳо гуфтанд, ки ба полис эътимод надоранд ва 38% гуфтанд, ки танҳо қисман ба полис боварӣ доранд. Такое вызывать недовольство у гулнора амиршоева, сардабири нашрияи вечёрка, мегӯяд бахши нигаронкунандаи натиҷаи пурсиш ин буд, ки қисмати бештари пурсидашудаҳо ё 66% милисаҳои минтақавии худро намешиносанд. Вопроса о участковых милиционерах, которые непосредственно должны ходить по нашим дворам. дар мо ҳоло дар фейсбук менависанд, ки касе дари хонаи моро куфта истодааст. Ман метарсам ва дарро намекушоям. ҳама маслиҳат медиҳанд, ки ба рақами боварии вазорати корҳои дохилӣ занг занед ё ба ҷои дигар. мақсади ояндаи мо ҷамъ кардани мақсади иттилоотии кормандони минтақавии милиса аст, ки онро нашр кунем. барои он ки мардум номи милисаи минтақавии худро донанд ва дар ҳолатҳои фавқулода аз ҷумлаи дуздӣ ё ягон ҷинояти дигар бо онҳо дар тамос бошанд, сарсон нашаванд, ки дар ин ҳолатҳо бояд ба кӣ муроҷиат кард. Воры зайдут, я не знаю, хулиганы или еще что-то, чтобы они имели связь с ним. пурсиш дар миёни 1200 нафар тавассути интернет ва пурсишҳои рӯбарӯ ба анҷом расидааст. баргузоркунандагон мегӯянд, пурсиш бо ҳадафи омӯзиши афкори сокинони пойтахт анҷом шудааст. зумрат аминова мегӯяд, шароити вазнини рӯзгор ӯро маҷбур кардааст, то фарзандашро дар хонаи интернет супорад ва ба талбандагӣ машғул шавад. ӯ аз муносибати кормандони милиса розӣ нест. мачтода мешим қабида мебурданд, пул мегуфтанд. як рӯз мара қабида ӯ подземни ход бо 8 сум гирифтанд. хай ҳеҷ нагуфтанд, буромам рафтам. метарсим, хай метарсим. бо мегира качола мекунад, борд мекунад, айпочат мегира, бор мекунад, ҳақоратм мекунад. маҳмадулло каримов, ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ таҷрибаи 12-солаи корӣ дорад, мегӯяд, кормандони милиса аз рӯи оиномаашон кор мекунанд. коршона мекунанд, масъалаи мезананд, мегиранд, сум мегиранд, ки мегирад қонун ай ҳама рӯи қонун рафтор мекунанд. милисам дар чорчӯбаи қонун кор мекунад, шаҳрвандам бояд мисли ҳамун дар чорчӯбаи қонун ҳуқуқша шикастанд, мисол помол карданд, марҳамат судай дигар чиза рӯи қонун касе ки када ҷавобша меҷавад. сокинони пойтахт милисаи идеалиро ин гуна тасвир мекунанд. ҳуқуқҳои моро поймол накунанд, якумашин ба корҳои ки мо ягон ғайриқонунӣ мекунем дахолат карда ҳамун қонуниша бояд бигиранд. муаллифони пурсиш мегӯянд, умедворанд, ки дар ҷараёни стратегияи ислоҳоти полис ва барномаи рушди полис назари сокинони пойтахт ба эътибор гирифта мешавад. 4 соли пеш вазорати корҳои дохилии тоҷикистон стратегияи ислоҳоти милиса барои солҳои 2013-2020-ро қабул кард, ки дар доираи он даҳҳо барнома барои ислоҳро рӯи даст гирифтааст ва яке аз ҳадафҳои муҳими он касбӣ кардани кормандони милиса ва боло бурдани мизони эътимоди ҷомеа ба кормандони полис мебошад.